салом арз мекунам ба бинандаи бениҳоят азизи радиои озодии шаълои гулхоҷа ҳастам. Боз дар рӯзи нав дар рӯбарӯи шумо ба соат ба вақти Прага расо 10 аст, ба вақти душанбе бошад расо 1 ва чун ҳамеша дар ҳамин вақту соат ман барои шумо сархати хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро муаррифӣ мекунам, то ин ки баъд аз 3 соати дигар мо баъзе аз ин хабару гузоришҳоро барои шумо муфассал пешниҳод кунем ва умедворем ки ҳоло ҳушу гӯшатон комилан бо мост ва мехоҳед бидонед ки ин лаҳзаҳо дар Тоҷикистон ва ҷаҳон чӣ мегузарад. Хуб, дар пайи иддаои таҷовуз шудани як хонандаи синфи якуми мактаби рақами 114 дар деҳаи Кончии нояи Исор мудири ин мактаб аз вазифа барканор шудааст. Ин ҳодиса аввали ҳамин моҳ рух дод ва шуъбаи корҳои дохилӣ дар Исор ба тафтиши қазия шурӯъ кардааст. Маҳмад Раим Шоев, мудири мактаби рақами 114 тасдиқ кард ки аз кор рафтааст. Шоев 28 июн дар суҳбати телефонӣ бо Радиои Озодӣ гуфт пас аз ин ҳодиса ва расонаӣ шудани он худаш аризаи аз кор рафтанро пешниҳод кардааст, аммо як манбаи мо гуфт ки Шоев бо тасмими шуъбаи маорифи нояб барканор шуда ба ҷои ӯ муаллимаи раҳбари мактаб таъин гардидааст. шумо баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ метавонед тафсилоти ин хабарро бишнавед. Нирӯгоҳи норак бозсозӣ мешавад. Ин нирӯгоҳи барқии обе ки беш аз 14 сола дар Тоҷикистон фаъол аст ва қисмати бештари аҳолӣ тариқи он бо барқ таъмин мекарданд, аксарияти таҷҳизоташ аллакай фарсуда шудааст ва ширкате ки ин бозсозиро анҷом медиҳад интихоб гардидааст. Онҳо ба кори худ кай шурӯъ мекунанд ва рафти корҳои бозсозии тавлиди барқ хатм мегардад ё не, дар барномаи хабарӣ барои шумо хоҳем гуфт. Ахиран ҳамкорони мо имкон пайдо карданд ки аз ин нирӯгоҳ дидан кунанд ва як гузоришеро дар ин замина пешниҳоди шумо мекунем. Фирориҳоро супурданд. ҷониби Афғонистон 4 шаҳрванди Тоҷикистонро ки наздики 2 сол боз дар он кишвар панаҳ мебурданд ба мақомоти тоҷик таслим кард. Ин афрод ба кадом гурӯҳ тааллуқ доранд ва ба кадом хотир аз Тоҷикистон гурехтанд? Баъди 3 соат барои шумо маълумот медиҳем. Танҳо ҳаминро ёдовар мешавам ки ҳамаи онҳо зодаи ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон ҳастанд. супурдани фирориҳо ба мақомоти тоҷик дар ҳолест ки тақрибан нисфи аз зониҷони тоҷик ки дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон таҳсил мекунанд гуфтанд ки нияти баргаштан ба ватанро надоранд ва талош мекунанд дар кишвари таҳсилашон бо ҳар роҳу васила, ҳатто аз роҳи издивоҷ ҳам бошад муқим мешаванд. чаро ҷавононе ки гоҳо аз ҳисоби давлат дар хориҷа таҳсил мекунанд дигар роҳи гурез аз ватанро меҷӯянд ва ин раванд барои ояндаи Тоҷикистон чӣ паёмад дошта метавонад? аз дигар мавзӯест ки дар барнома имрӯза матраҳ хоҳем кард. дар Эрон тазоҳуроти мардуми норозӣ аз беқорб шудани пул ва боло рафтани нарху навои маҳсулот идома дорад. аз сӯи дигар баъзе кишварҳо ҳам аз бими таҳти таҳрими амрико қарор нагирифтан ҳамкориашонро бо ин кишвар кам мекунанд. вазъи ба вуҷуд омада дар ин кишвар рӯи зиндагии мардум ва ояндаи худи давлат чӣ таъсир хоҳад гузошт? дар барнома ҳамроҳ мебинем. сармуҳаррир ва ноиби президенти Радиои Озодӣ бо сухангӯи Ӯзбекистон дар Тошканд, пойтахти Ӯзбекистон, мулоқот кардааст. ҷонибҳо дар мулоқот асосан масъалаи ҳамкорӣ ва озодии матбуотро баррасӣ карданд. бояд гуфт ки то ба ҳол Радиои Озодӣ дар Ӯзбекистон дафтари расмӣ надорад ва хабарнигорони бахши ӯзбекӣ аз шаҳри Прага матолиб омода мекунанд ва ҷониби Ӯзбекистон гуфтааст ки омода аст ки ҳамкориҳоро бо Радиои Озодӣ ба роҳ монад. хуб, инро вақт нишон хоҳад дод ва ҳамчунин ин хабар тафсилоти бештар аз ин ҳам дорад ки дар барномаи хабарӣ шумо метавонед аз он бештар бохабар шавед. хулоса шумо моро дар Озодӣ видеои YouTube ки канали махсуси мо дар YouTube аст дунбол кунед. баъд аз 3 соати дигар, яъне соати 1 ба вақти Прага ва соати 4 ба вақти Душанбе ва ҳамин гуна дар сомонаи мо www.ozodi.org.